салом алейкум. Подписчикои азизу меҳрубон, апа хоҳарон, модарон, ҳамаи шуморо ман ба канал хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. Баъдан имрӯз мехоҳам барои шумо тарзи тайёр кардани тортро нишон диҳам. ҳамон торте ки ваъда карда будам. Вақте мо 3000 нафар шудем, ман гуфтам ки мо торт мекунем. азбаски маъмо креме ки мехостум дар инҷа дастрас карда натонистум. аз ҳамин сабаб каме дер шид, лекин бигем ки рӯзуш дар ҳамин рӯз буда. инаи рӯз тайёр мекунем духтаро. умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. моҳи шарифи рамазон муборак боша ба ҳар яки шумо. баъдан духтаро мо бисмиллоҳ гуфта анами кори худро сар мекунем. айнами тухмо сар мекунем. зардиша ай сафедиш ҷудо мекунем духтаро. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. зардиша ай сафедиш ҷудо мекунем. иҷа духтаро пешай кора сар кардан тухмакора хушрувак бушувен монен хуб мешава. уже чӣ мешава, дар дилат пуро мешава ки ту заҳакай. инам хел ҷудо мекунем. зардиша ай сафедиш. баъдан духтаро ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам ки шумо дастгирӣ мекунену монам хел пешрафт мекунем. ҳар чизои хубу аълоро барои шумо метавонем ки нишон диҳем. зиёд миннатдорам аз ҳамаи шумоён. мехоҳам ба якчанд саволо ҷавоб диҳам. оиди группаи ватсап пурсиден. як хел шахсо фикр кардиянд ки ӯ группаи пухтупазо ҳай. Не духтаро, ӯ группаи пухтупаз нестай. ӯ группада фақат ҳамин занҳои муҳоҷири мо ки дар хона бекор ҳастанд, дар баробари корои хонара мекунанд, тоату ибодатшона мекунанд. анамо як камтарак вақт ёфта анамо занҳо байни худшон камтар суҳбат мекунанд. бигем ки зиқиёшона ба ҳамон мероранд, апаву хоҳар мешаванд духтаро. ҳамин саволам якбора ҷавобша бигардонам. дар рафти кор оли чанд саволи дигатона ҷавоб метавам. бози мо анам хел тухмора ай чӣ ҷудо мекунем. баъд миксер мезанем духтаро. дар иҷа 5 қошуқ орд дорем, 5 қошуқи дига шакар дорем. ана чӣ мекунем? 5 қошуқ шакар, 5 қошуқ орд, 5 дона тухм, 1 дона разрехитил, 1 дона ванилин меандозем духтаро. баъдан мо ами кора 3 бор такрор мекунем, чунки мо бояд 3 бисквит пазем. агар шумо қолаб дошта бошед, метавонед ки як маротиба хел ҳамаша якҷоя пухта гирен, баъдан мебарен тақсим мекунедшон. баъд духтаро ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам барои дастгириҳо, барои лайку комментариҳо, барои подписатсия. меҳмоное ки нав медуроен дар канал видеоро тамошо карден, агар шумо дар маъқул шуд метавонед подписатсия кунен. фикрҳои худтонро дар комментария бинависен. баъдан духтарои группа ай шумо зиёд миннатдорам ки инқадар маро дӯст медорен, инқадар маро дастгирӣ мекунен, инқадар ҳунарро дорен. ман ай шумо зиёд миннатдорам. баъдан як чиро гуфта гузарам ки як духтара группаи мо дар дохил шудагӣ будай. ӯ ба нияти нопок дуромада будай ки ягон ба манфиати худ кор кардан хостай. вақте ки мо иҷозат надодем, хеле кор дар дурuni группа гуфтем ки уҷа ҷои озодиай, иҷа ҷои коркунӣ нестай. барои ҳамин ай группа буромада рафта дар таи комментарияи ман мара гапҳои бад задай, гапҳои мара дуо кадай, аниқтарш дуо кадай. барои ҳамин ту агар видеои моро тамошо мекунӣ, ира будон ки дуои бад ҳеҷ вақт намегирад якумш. баъдан духтаро дуои худшона барои ту додан. ира будон духтарое ки дар группа ҳастанд ӯ дуои бадтра накарданд, барое ки ӯ ранги ту нестанд. якумш дар моҳи шарифи рамазон ягон каса намеранҷонанд. ӯ ҳам қадар гуфтанд ки лоиқи ҳидоят бошӣ, худованд ҳидоятат кунад, ки агар набошӣ ба худованд супоридемат. фикр кардӣ ту ӯ гапа нависӣ мо зиқ мешем? Не, мо аслан зиқ наштем ай кори ту. ана баъдан духтаро шуморо мехоҳам ба як хоҳарак шинос кунам. хоҳараки хеле ҳам чаққон, бигем дар кори худ устувор. анамо хоҳарак номероша мемонам. муроҷиат кунен барои кори атомӣ. бениҳоят духтари хубай, чаққона шуморо ба қуллаҳои баланд бурда мерасонад.
салом дӯстон, видеои мазкур барои шахсоне мебошад ки мехоҳанд дар ширкати атоми шурӯъ ба кор кунанд ё аллакай номнавис шуданд вале намедонанд зинаи баъди чист, яъне чӣ гуна корро оғоз кунанд, структура ва гурӯҳи худро ташкил диҳанд ва музди маош гиранд. зинаи аввал ин регистратсия яъне номнавис шудан мебошад. шумо мустақилона наметавонед регистратсия шавед. Барои ин ба шумо спонсор яъне шахси дар болои шумо истода бояд шуморо номнавис кунад. баъд аз номнавис шудан ба шумо ID ва парол медиҳанд. шумо барномаи атоми мобайлро дар телефони худ насб мекунед ва ба дохили барнома медароед. дар барнома метавонед маҳсулотҳои атомиро дида бароед, бо онҳо шинос шавед ва ба худ фармоиш диҳед. баъд аз регистратсия яъне номнавис шудан шумо 6 моҳ вақт доред то маҳсулот харидорӣ кунед ба маблағи 1500 рубл яъне 200 сомонӣ. агар шумо хоҳед ки ҳамчун харидор не балки аз ширкат пул кор кунед, шумо зинаи дуюми корро шурӯъ мекунед. дар зинаи дуюм шумо ба ду дӯсти худ корро мефармонед ва ба кор онҳоро даъват мекунед. як нафарро дар тарафи чап ва нафари дигарро дар тарафи рости худ номнавис мекунед. нафари сеюм ва чоруме ки шумо мехоҳед дар гурӯҳи худ номнавис кунед, наметавонед дар шохаи сеюм номнавис кунед. барнома ба шумо фақат ду шоха медиҳад ва ҳамаи одамоне ки шумо дар зери худ мехоҳед номнавис кунед, дар ана ҳамин ду шоха регистратсия мекунед. баъд аз он ки регистратсия шудед ва ду дӯсти худро дар зери худ регистратсия кардед, аллакай шумо спонсори онҳо ба ҳисоб меравед ва шумо бояд онҳоро то охир кӯмак расонед, то ин ки онҳо низ ба мисли шумо гурӯҳи худро ташкил диҳанд. шумо бояд ҳамавақт риоя кунед то дар ҳар ду тарафи шумо одамон баробаранд ё ин ки баробар маҳсулот харидорӣ мекунанд. ҳар як маҳсулот бо худ бал дорад ва вақте ки онро аз зери шумо харид мекунанд, балли ӯ ба шумо ва ба гурӯҳи шумо рафта мерасад. ҳар боре ки аз ду тарафи шумо 300 000 бал ҷамъ мешавад, шумо мукофот ё ин ки музд мегиред ба маблағи 1500 рубл. мешавад зиёдтар бошад ё ин ки камтар бошад, аз курси доллар вобастагӣ дорад. дар барнома инро степ мегӯянд, яъне степ маҳкам кардан. ҳар боре ки аз ҳар ду тарафи шумо 300 000 бал ҷамъ мешавад, шумо як бор степ маҳкам мекунед, яъне як бор музд мегиред. бо ҳамин структураи шумо оҳиста оҳиста калон мешавад ва шумо ҳар моҳ не, балки ҳар рӯз метавонед музд гиред. яъне аз ин бармеояд ки чӣ қадар ки гурӯҳи шумо калон шавад, харид дар зери гурӯҳи шумо зиёд шавад, ҳамон қадар шумо зуд музд гирифта метавонед. хушхабар ин аст ки дар атоми на фақат баъд аз степ маҳкам кардан шумо музд мегиред, балки вақте ки шумо ба зиноҳои болотар меравед, яъне шумо звание мегиред ва шумо маблағи пулӣ калон дода мешавад. инчунин хатсайр ба кишварҳои гуногун, автомобил, ноутбук ва ғайраҳо. дар видеои баъдӣ пурра дар бораи музди кор, мукофотҳо, премияҳо яъне ҷоизаҳо маълумот гирифта метавонед. инам хедахтаро зардак мекунем мегирем ша. начхали ки шумо дидестед, ма уже дар ҷа як хамири дигаша тайёр кардагим. шумо метавонед ки то вақти иш пухтана як хамири дигатона тайёр кунед. хедахтаро инам хе зардак, пушти шаманам хе зардак боша. мода уже дар кор мешавад. чи 200 грамм маска, 200 грамм маска дар инҷа духтаро. майда кунем ки кори миксирам осон шавад. صد گرم маска меандозум, баъд камтарози ай меандозум, мегум то чанд қандохтум. ира хай рав мезанед. то сафед шудани шедрай лета рав мезанед. баъд айма ки калонае, ами чени як зӯшонкаи банкаги чеку майдача. анамо қадар мешавад. духтароинам хел креми ба маззаҳа ки хушрӯ тайёр шид, и барои дрон шад духтаро. баъд барои гулш сливки тоқа мекунем. дар инҷа мо сӯшонкаю маска якҷоя кардем ки ба мазза шавад. баъд барои гулш намекунем. духтаро креми торт мо намекунем. инҷа чӣ хеле ки шумо мебинед мо сета бисквит пухта будем. ҳамира чӣ мекунем? крем мекунем. хел мегирем, крем мекунем ша тез-тезак.
دخترها خشوک تنگ میکنیم خیلی چی همه جوش یخل شود اینم خیلی خشوک تنگ میکنیم همه جوش یک خیل اما که این قبطی دیگریش هم میمونه دخترها همه خیلی کرم کردن میگیریم ویدیو درازی بعد نشه موضوع ایرام کرم میکنم بعد سیوم قبطی هم میمونه بعد اینم خیلی دخترها کرم موردیم وزیره داماغ در خلادیلینگ میمونه کم ترک سخت شوه بعد چی میکنیم اوکراشینی میکنیم چخیلی که بیشتر گذاشتم ما نخطه گلمونی نداریم برای همین گل موندن نمیتونم برای همین یک خیلی ازورش میتونم نصیب کردگی باشه خیلی بعد چی اوکراشینی خوشرو را بعد نشون میتیم تو وزی باشه خیلی اونم چی میکنم نصیب کردگی باشه همین نصیب گلمونی را بیاورم بعد اوکراشینی خوشرو شو نشون تو میتیم گلمونی شو خراجی در خلادیلینگ بود ما بود دویده رفتم همین مگنیتی پیش خانه رفتم گفتم یکی میآورم گفته دویده رفتم نیافتم دخترو برای همین این روزاش دارم خیلی میکنیم ناامید نمیشیم وجرش دارم میکنیم هم خیلی نصیب کردگی باشه ما همین چیزا رو میآورم خیلی که شما میدونه چند وقت شد من پشتی دکمنتو سرگردان هم خیلی چی سریوز نه قفای همین بگیم که گلمونه کنم خیلی چیزا نگشتم اگر سریوز نه قفاش میشدیم اگر حتما میافتم از بس که کار داشتم برای همین نتونستم خیلی که گفتم هم خیلی اگر نمود عادی حق ما اوکراشینی میکنیم نصیب کردگی باشه میبینی که روز پگه 5000 میشه انا بعد 5000 شدنده یک تورتی هم خیلی گل دوری خوش رو بهر شما تیار میکنم ایران بعد نیست دخترم راست ما خواستم ایران گل مونو نیافتم ایدینا هایی که ما امی گل مونا گفتستم نیافتم جای بس که من نمیدونم خوشرو نمیدونم جایی چی را راه را نمیدونم برای من مشکل تر میشه همین چیزا رو دسترس کردن خدا خواهد همه چی را تیار میکنم بعد یک تورتی هم خیلی خوش رو که دیگه تیار میکنم فکر میکنم که همین هم بد نیسته شروع میبیوه زیر مایده ازور میتیم بخترم یک چی باشه زبچیسکا قطعی اگر کنیم آسان‌تر میشود وزیر خیلی دست منی خورچه میخوام که به همین بکنم بخترم من اینجا شتوا دوکدیستم شتوا دوکدیستم من گردش گفتم بریزم
نم خیلی دخترو فکر میکنم که نم خیلی خوش رو شده وزی باشه چی میکنیم نم خیلی دخترو چی کردیم شکلات دا میگیردوش ریختیم با اینشان هم خیلی ازار دادیم انا کنم چی میتونیم چی کنیم ده شکلات مونه از بس که ما گل مونده نمیتونیم برای همین شکلات میمونیم شکلات قطعی украшение میکنیم این خیلی اختراع خیلی خیلی دستین شما گلمونک داشته باشین گل بمونه خیلی مال یک روز با گلمونیش هم ویدیو میکنم خیلی حضیرش دکی نیفتم نم خیلی میتونیم که شکلات قطعی آروتی میشه چه خیلی که دیدین دخترها شما خواهین بعد چی کنین کرم قطعی گلمونه خوشروی بد میشوه بعد اینم خیلی این شکلات دارم هر جا میمونه این تورتی ما چیشی تورتی شکلاتی کرم شه شکلاتش بسیار شد خیلی دخترها گرفتیم با شکلات برو دادیم شوه اینجا ما داریم 3 دانه شکلات کلوله نه یکاره در پایینش میمونیم اینم خیلی دخترها تورتی ما تیار شد هرچند که ما گلمونک نداشتیم اینم خیلی تورتی خوش رو که ما تیار شد украшение رم کردیم دخترها اینه و کدومی پسند آمده باشه میتونین که تیار کنین خیر دخترها ویدیو رو همینجا به آخر میرسونم خداوند نگهبان شما باشد خیر تا ویدیوهای آینده